дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. дар гузашти бармаҳал андӯҳи эмомалӣ раҳмон аз факти моддари 98 солаи Гутерреш маркази миллии тести замони аз нав бакайдгирии давталабонро эълон кард, ки ҳуқуқи ширкат дорад. сироятшинос гуфт, ки чӣ хатари гирифторӣ ба коронавирусро коҳиш медиҳад. қоидаҳои нав аз 1 август дар русия барои мухочирон чӣ тағйир меёбад? низомиёни русия ба марзи ӯзбекистон бо афғонистон меоянд. бо шарҳи ин ва дигар хабару навигариҳо бо шумо ҳастам. мартаба раҳмон ва салом. эмомалӣ раҳмон ба дабири кулли созмони милали муттаҳид барқияи таслият фиристода таъкид намудааст, ки аз даргузашти бармаҳали моддари Гутерреш андӯҳгин мебошад. хабари даргузашти бармаҳали моддари меҳрубони шумо Илда Кандида душ Рейс Алвери Гутерреш боиси андӯҳи амиқи мо гардид, омадааст дар паёми таслияти эмомалӣ раҳмон, ки дафтари матбуотии раисҷумҳур нашр кардааст. эмомалӣ раҳмон дар хитоб ба Гутерреш афзудааст, ки дар иртибот ба ин талафоти гарон ба шумо ва тамоми наздикону пайвандонатон таъзия ва ҳамдардии самимии худро изҳор намуда матонати рӯҳӣ ва сабри ҷамил хоҳонам. бар асоси олумаи Гутерреш, ки дар донишномаи озод нашр шудааст, Илда Кандида ди Оливейра моддари дабири кулли созмони милали муттаҳид зодаи соли 1923 мебошад. падараш Виржилио Диаш Гутерреш мебошад, ки соли 1913 таваллуд шуда соли 2009 даргузаштааст. худи Антонио Гутерреш зодаи соли 1949 буда аз соли 2017 дабири кулли созмони милали муттаҳид мебошад. ахиран маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид Антонио Гутеррешро дигар бора ба муҳлати аз 1 январи соли 2022 то 31 декабри соли 2026 дабири кулли ин созмон интихоб кардааст. дабири кул ба муҳлати 5 сол интихоб карда мешавад. аз 11 то 14 август дар маркази миллии тестӣ аз нав бакайдгирӣ барои иштирок дар озмуни тақсимоти такрорӣ гузаронида мешавад. аз довталабон интихоби дуруст талаб мешавад, чун дар даври озмуни тақсимоти такрорӣ довталаб аз рӯи баллҳои ба даст овардааш ба гурӯҳи ихтисоси такрорӣ интихоб намудааш номнавис карда мешавад. ин эълон ба довталабоне дахл дорад, ки ба озмуни тақсимоти асосии довталабон роҳ ёфтанд, лекин дар озмуни тақсимоти мазкур аз рӯи ягон комбинатсияи ихтисосӣ интихоб кардаашон камёб нагардиданд. ин дафъа довталабон бо он ихтисосҳое тақсим карда мешаванд, ки шумораи ками донишҷӯён интихоб карданд. аз нав бакайдгирии чунин довталабон аз рӯи ҷойҳое, ки тибқи нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ баъд аз озмуни тақсимоти асосии имтиҳонҳо дар соли 2021 холӣ монданд, дар якчанд нуқтаҳои бакайдгирӣ шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба роҳ монда мешаванд. хабар медиҳад Амид Ховар аз қавли маркази миллии тестӣ. гуфта мешавад, ки рӯйхати муассисаҳои таълимие, ки дар онҳо нуқтаҳои бакайдгирӣ ташкил карда мешаванд, дар сомонаи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шудааст. ҳамин тавр довталабоне, ки дар озмуни тақсимоти асосӣ аз рӯи яке аз ихтисосҳои интихоб кардаашон ба ин ё он муассисаҳои таълимӣ гузашта буданд, инчунин довталабоне, ки холҳои гузаришро аз як ё якчанд субтест соҳиб нагардида ба озмуни тақсимоти асосӣ роҳ наёфта буданд, ҳуқуқи ширкат дар озмуни тақсимоти такрорӣ надоранд. қабули маблағи хизматрасонӣ барои аз нав бакайдгирӣ дар филиалҳои амонатбонк оғоз гардидааст.
инчунин ба давталабони дар озмуни тақсимоти асосӣ комёб нагардида дар бораи кадом рӯз дар кадом нуқтаи ба қайдгирӣ ҳозир шуданашон паёмак фиристода мешавад. як нафари эмшуда бар зидди коронавирус хатари гирифтории дигар хешовандон ба COVID-19-ро то 3 маротиба коҳиш медиҳад, гуфт духтури бемориҳои сироятӣ Евгений Тимаков дар суҳбат бо РИА Новости. ба қавли сироятшинос, ҳатто дар сурати сироят шудан эмшудаҳо вирусро камтар паҳн мекунанд. вай қайд кард, ки шахси ваксина гирифта дар сурати сироятёбӣ дар қиёс бо нафари эм нашуда вирусро камтар ихроҷ мекунад ва он вирусҳо ҳам камфаъол буда дар бадан мутатсия намешаванд. эмкуни бар зидди коронавирус дар ҳама минтақаҳои Федератсияи Русия гузаронида мешавад. моҳи августи соли 2020 вазорати тандурустии Русия аввалин ваксинаи ҷаҳониро барои пешгирии COVID-19 ба қайд гирифт, ки он аз ҷониби маркази тадқиқоти электрохимияи Гамалия таҳия шуд. он Спутник V ном дорад. инчунин дар Русия ваксинаҳои зидди COVID-19 Ипивак Корона аз маркази Виктория Роспотребнадзор ва Ковивак, ки аз ҷониби маркази Чумакови Академияи илмҳои Русия таҳия шуд. авоили моҳи май дар бораи сабти ваксинаи чоруми Русия Спутник Лайт маълум шуд. дар Русия аз 1 август ба низоми супоридани имтиҳонот барои мухочирон як қатор тағйиротҳо ворид шуд. яке аз навовариҳо фармоне аст, ки тибқи он маводҳои имтиҳонот аз забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия дар давоми 3 соли пас аз супоридан ва гирифтани шаҳодатнома нигоҳ дошта мешавад. пас аз муҳлати муқаррар шуда онҳо аз база хориҷ карда мешаванд. илова бар ин, дар кишвар як қоидаи нав эътибор пайдо кард, ки шакл ва тартиби гузаронидани имтиҳонро аз ҷониби ташкилотҳое, ки аз рӯйхати тасдиқкардаи вазорати маориф ва илми Русия дохил карда шуданд, танзим мекунанд. ин ҳуҷҷат барои 6 сол эътибор дорад. аз 1 август барои муҳоҷирон дар Русия фармони дигаре рӯи кор меояд. ин қоидаҳои ташаккули низоми иттилоотии феҳристи федералии маълумот дар бораи таҳсилот ва ё тахассус ҳуҷҷатҳо оид ба омӯзишро муқаррар мекунад. тибқи санади 4 ки эътибор пайдо кард, тартиби ҳисоб кардани арзиши хидмат барои гузаронидани имтиҳон аз забони русӣ муқаррар карда шудааст. маблағи ҳадди ниҳоӣ барои гирифтани иҷозат барои иқомати муваққатӣ ё иҷозат барои иқомат 5900 рубл ва барои гирифтани иҷозатномаи кор ё патент 3800 рубл хоҳад буд. пештар хабар дода шуд, ки аз 1 август имтиҳонҳо барои хориҷиён дар Русия аз рӯи супоришҳои нав гузаронида мешаванд. низомиёни Русия барои иштирок дар машқҳои муштарак дар размоишгоҳи Термизи Ӯзбекистон ҷамъ меоянд. размоишгоҳ дар наздикии марз бо Афғонистон амалӣ мешавад. машқҳо дар пасманзари тезу тунд шудани вазъ дар кишвари ҳамсоя роҳандозӣ гардида, дар доираи он низомиёни ду кишвар вазифаҳои ба монанди ошкор ва нест кардани пойгоҳҳои пинҳонии душмани шартӣ ва пешгирии ҳамлаҳои эҳтимолиро ҳал мекунанд. дар тамринҳо 200 адад техникаи ҳарбӣ аз ҷумла ҳавопаймоҳо ва зиёда аз 1500 нафар хизматчиёни ҳарбӣ ҷалб карда мешаванд. Тоҷикистон низ дар наздикоҳи марзи Афғонистон чунин машқҳоро анҷом медиҳад. воҳидҳои пойгоҳи низомии 201 Русия аллакай дар размоишгоҳи ҳарб майдон, ки дар 20 километри марзи Афғонистон ҷойгир аст, қарор доранд. сомиёни азиз, ҳаминҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар тансиҳату хонобод бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.